номзадҳо ба номинатсияи вазири сол. дар номинатсияи вазири сол се номзад интихоб шудаанд. ҷамолиддин абдуллозода, вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон; шералӣ кабир, вазири саноат ва технологияи нави ҷумҳурии тоҷикистон; ва ширин амонзода, вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон. шумо метавонед ба ҷонибдории номзади арзандаи худ дар сомонаи прессатиҷӣ овоз диҳед. номзади аввал ҷамолиддин абдуллозода, вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон. ҷамолиддин абдуллозода ҳам соли 2021 дар мақоми вазирист. аз рӯи эътирофи мардум ӯ касби пуркор ва ботаҳаммул мебошад. ӯро шикастан мисли санги хороро ба нохун кандан аст, навиштааст хонандае ба идораи тоҷикистон. ворид гаштани шикаст дар раванди коронавирус таъмини амнияти сиҳатии сокинони тоҷикистонро бисёриҳо ба ӯ иртибот медиҳанд. нақши барҷастаи дигари ӯ аз нигоҳи респондентҳо татбиқи стратегияи давлат дар бунёди иншооти тиббӣ ва тандурустӣ дар кишвар аст. ҳамчунин пурсишшудагон изҳор намуданд, ки баъд аз вазир таъин шудани ӯ шумораи бемороне ки барои табобат ба кишварҳои хориҷӣ мерафтанд кам гаштаанд. дар баробари ин онҳо изҳор намуданд, ки вазирро зарур аст раванди муҳоҷирати духтурони касбиро боз дорад. ҷамолиддин абдуллозода, доктори илмҳои тиб, профессор аст. овози шумо дастгирии соҳаи тандурустӣ дар тоҷикистон аст. номзади дуюм шералӣ кабир, вазири саноат ва технологияи нави ҷумҳурии тоҷикистон. ӯ замони фаъолияташ дар ширкати талко худро ҳамчун менеҷери муваффақ муаррифӣ кард. ташаббускор ва сермаҳсул аст. таҳсилкардаи мактаби аврупо аст. дониши хубу молиявӣ дорад. миёни вазирон дар пешниҳодҳои идеяҳои тоза ба тоза пешоҳанг шуд. ӯ ваъда додааст, ки то охири сол дар тоҷикистон 103 корхона ва 139 коргоҳ сохта ба истифода медиҳад. бахши умдаи ин коргоҳҳои сесолӣ ба истихроҷи маъдану филизоти ранга марбут аст. ӯ дар ҷаласаи парлумон изҳор доштааст, ки саноатчиёни мамлакат барномаи саноаткунонии босуръати Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025-ро таҳияву пешниҳод намуданд, ки он бо қарори ҳукумат тасдиқ шудааст. дар натиҷаи амалишавии марҳилаи якуми барномаи саноаткунонии босуръат ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ бо нархҳои дурнамо аз 27,6 миллиард сомонӣ соли 2019 то ба 69,9 миллиард сомонӣ дар соли 2021 расонида шуд. чанд рӯз пеш барои ҷалби сармоя ба Русия ҳамсафар дошт ва дар як конфронси сатҳии байналмилалӣ иштирок ва суханронӣ кард. овози шумо ба ҷонибдории Шералӣ Кабир, дастгирии рушди саноат дар кишвар аст. номзади сеюм ширин амонзода, вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон. ширин амонзода аз ҷумлаи вазирбонувонест, ки ҷомаи мардӣ батан кардааст. ӯро ба мардум наздик медонанд. ҳарчанд аз матбуот дурӣ меҷӯяд, либоспӯшиаш башорат аз лаҳни демократии муносибаташ ба мардум медиҳад. аввали фаъолият дар мақоми вазири ӯ чун дарёи зарафшон пурхуруш буд, вале баъдан ором чун дарёи шир шуд. бастани як қатор созишномаҳо барои ба кор таъмин кардани муҳоҷирони меҳнатӣ дар кишварҳои хориҷӣ иқдоми саривақтӣ аз ҷониби мафсуф аст. шояд сабаби аз ҷониби респондентҳо дар марҳилаи аввал пазируфтани вай дар ҳамин бошад. як хонандаи Тоҷикистон ӯро зани отифа, заҳматкаш ва хушмуомила ном бурдааст. вазорате ки ӯ сарварӣ мекунад соҳаҳои мухталиф ва вазинро дар ҷумҳурӣ фаро мегирад. бори он ҳарчанд барои ҷисми як зан маҳин гарон аст, вале ӯ бо матонат ва ҷасорат онро пеш мебарад. ӯро респондентҳо вазири шоиста медонанд, вале шоистагии бештари ӯ овоздиҳии онлайн нишон хоҳад дод. овози шумо ба тарафдории Ширин Амонзода, дастгирии як бонувазири тоҷик аст.